тарона бахшида мешавад ба саргузашти Фахриддин ва Фотима. қисми сеюм. билохир соли 2017 Фотима ба шавҳар баромад ва ин рӯз бароям шуд сахттарин рӯзи зиндагиям. тои ӯ марги ману шурӯи бахти ӯ буд. бахти нокоме ки то ба имрӯз наметавонад хушбахт бошад. баъди ин ман 10 бораҳо шикастам. одат надоштам ба дур буданаш, ба тасаввур карданаш канори дигаре, ба нашнидани садояш ман одат надоштам. ин ҳолат хеле сахт буд бароям, хеле сахт. баъди ин ман хеле пазмонаш мешудам. бо беқарорӣ хумори шунидани садояш маро мегирифт, вале ба ҷӯз сабр чораи надоштам. аммо баъди як муддате ӯ дубора бароям занг зад. чун зиндагиаш хуб набуд ва ҳанӯзам хуб нест. насиҳаташ мекардам, дилбардориаш мекардам. мегуфтам зиндагӣ ва шавҳаратро дӯст дору эҳтиромаш кун. вале бо қалбам дӯсташ медоштам ва ҳанӯзам дӯсташ медорам. аз ин ишқи ман 10 сол сипарӣ шуд, вале зарраи эҳсосам нисбаташ кам нагашт. ман омодам ки агар ҷудо шавад ӯро ба занӣ бигирам, вале инро дар рӯяш намегӯям, то ба хотири ман шуда зиндагиашро вайрон накунад. то ҳадди имкон мехоҳам хушбахт бошад, вале ман ягона хушбахтии худро танҳо дар канори ӯ будан мебинаму халос. мо имрӯзҳо тамоман ҳарф намезанем. медонам маро зиёд мехоҳад ҳамсарам бошад. аммо чӣ илоҷ ки имкониятҳои буда аз даст рафтанд. нест як лаҳзае ки аз ёдам берунаш кунам. нест рӯзе ки пазмонаш нашавам. нест нафасе ки бо дард накашам. ӯ ҳама ҳастиву хушбахтии маро барбод дод. ҳамашро. ва худаш ҳам натавонист хушбахт шавад. охир ман дуои бадаш накардам. аз он рӯзе ки дӯсташ доштам ҳамеша мехостам хушбахт бошад ҳар ҷое ки ҳаст. чӯ бе ин ҳам маро нахост, муҳаббатамро қадр накард. ба қадри муҳаббатам замоне расид ки аллакай дер шуда буд. ман то имрӯз Фотимаро дӯст медорам ва ҳеҷ гоҳ ӯро бо касе иваз накардам. новобаста аз тамоми корҳои кардааш. ҷои ӯро касе натавонист дар ин қалби беморам бигирад. ӯ ҳам дӯстам дошт, вале замоне ки дид касе мисли ман эҳтиромаш намекунаду дӯсташ намедорад. вале дӯсташ медорам бо тамоми қалбу вуҷудам. 10 соли зиндагиам бо ишқи ӯ сипарӣ шуд ва ҳанӯзам дорад қалбам ба хотираш метападу пазмонаш мешавад. мо ин рӯзҳо бо ҳам ҳарф намезанем, аммо садояш
шабу рӯз дар гӯшам аст. мехоҳам ӯро канори худ бубинам, хандаҳову шодиҳоро барояш ҳадия кунам. охир ӯ лоиқи хор шудан набуд, намехостам, вале иҷозаам надод то хушбахташ кунам. ман намедонам ин ишқ то кай маро ин гуна ранҷ медиҳад. намедонам ин сахтиҳо кай ва чӣ гунаву бо чӣ натиҷа анҷом меёбанд. намедонам, вале бо вуҷуди ин интизори анҷомашам, ки ба ӯ берасаму хушбахт бошам. вале ин рӯзҳо ки канори ман нест, то ҳадди имкон хушбахтиашро мехоҳам. бигзор хушбахт бошад, ва агар ҳам нашуд, мехоҳам хушбахташ кунам. дӯстат медорам бо тамоми қалбу вуҷудам. дӯстат медорам. پایان قصه